мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба масъалаи таъмиру азнавсозии роҳҳо ва дар ҳолати дурусти истифодабарӣ нигоҳ доштани онҳо пайваста таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир менамояд. аз ҷумла бо мақсади татбиқи қарори марбутаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ айни замон таъмири асосии кӯчаҳои протоколӣ аз назди даромадгоҳи ҷамъияти савумии кушодаи фурудгоҳи байналмилалии Душанбе то кӯчаи Карамов бо дарозии роҳ 85 километр идома дорад. ёдрас мешавем ки корҳои таъмирии 18 июл оғоз гардида то ин муддат аллакай дар масофаи 3 километр ба анҷом расонида шудааст. ин лаҳзаҳо аз ҷараёни мунфарш кардани роҳ дар буриши хиёбони Рӯдакӣ бо хиёбони Исмоили Сомонӣ ё худ назди бинои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рӯй навор омадааст. фармоишгари иншоот муассисаи давлатии раёсати сохтмон аз навсозӣ ва таъмири роҳу кӯпрукҳои шаҳри Душанбе маҳсуб ёфта таъмири асосии роҳ аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии роҳсозию сесолӣ ва озмоишии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе амалӣ карда мешавад. طبق لائحه خوابانیدن اسفالتبتون شمع عوض نمودن کنارسنگ‌های راه خواباندن گیاسیت که تراشیدن اسفالت موجوده بین‌آمد گرفته شده است. عین زمان کارهای ساختمانی در خیابان رودکی پیوست‌شوی با خیابان اسماعیل سامانی عملی شده ایستاده است که 40% کارهای ساختمانی در لایحه انشاءات مذکور با پورگی به اتمام رسانیده شده است. کارهای باقی مانده با مرام عملی شده ایستاده‌اند. اوید به صفت کارهای ساختمانی از جانب کارخانه واحد دولتی راهسازی و استحصالی و آزمایشگاه مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه در یک جای متخصصان وزارت نقلیات پور همه پروسسور را از آزمایشگاه گذرانده خلاصه مثبت را دسترس کرده بعد از آن کارهای ساختمانی ادامه دارند. мувофиқи талаботи қоидаҳои роҳсозӣ дар аввал канорасангҳои ҳимоявии душафати роҳ бартараф гардида дар баробари ин бо истифода аз техникаи махсус қабати болои роҳ аз асфалти кӯҳна пурра тоза карда мешавад. сипас канорасангҳои нав гузошта шуда барои пешгирӣ аз рахна пайдо кардани роҳ дар баъзе хиттаҳо пеш аз мунфарш кардан геосетка мегузоранд. ба гуфти мутахассисон асфалтбетони сангрезаи мастикӣ навъи шемеа бо технологияи муосир истеҳсол шуда давомнокии муддати истифодаи роҳро зиёд мекунад. ҳамаи корҳои таъмирӣ ва сифати масоли истифодашаванда пайваста таҳти назорати мутахассисон қарор дорад. ҳозир дар рафти кор мо ҳарзи хобмондани асфалтбетон ҳарорати онро таҳт назорат дорем. то ҳамарӯза аз ин омехта намуна гирифта бурад дар розимишгоҳ таркиб онро муайян карда истодем. ин омехтае ки мо шемия дар раҳ мехобонем яке аз беҳтарин асфалтбетон мебошад ки сифати он хуб буда то 30 сола метавонад таъмиртараб нашавад. бо мақсади таъмини бехатари ҳаракати воситаҳои нақлиёт корҳои таъмирӣ дар якчанд марҳила амалӣ карда мешаванд. аз ин хотир ҳангоми иҷрои корҳо дар қитъаҳои муайяни роҳ ҳаракати ҳама гуна воситаҳои нақлиёти автомобилӣ муваққатан қатъ карда мешавад. вобаста ба ин сохторҳои дахлдори шаҳри Душанбе вазифадор шуданд ки самти ҳаракати нақлиёти автомобилиро ба воситаи кӯчаҳои ҳамшафат муайян намуда дар нақшаи хатсайрҳои нақлиёти автомобили мусофирбар муваққатан тағйироти дахлдор ворид намоянд. айни замон зиёда аз 60 нафар кормандони корхонаи воҳиди давлатии роҳсозию истеҳсолӣ ва озмоишии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо истифода аз 50 адад техникаи муосири соҳавӣ машғули кор мебошанд. роҳсозон кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки ҳамаи корҳои ба зимма доштаашонро бо сифати баланд анҷом диҳанд.